дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст бо иштироки беш аз 1000 нафар довталаб аз қишрҳои мухталифи ҷомеа гузаронида шуд. Сараввал намояндаи мақомоти маҳаллӣ вобаста ба тартиби баргузории озмун маълумот дода иброз доштанд ки барои дар сатҳи баланди ташкилӣ ва шаффоф доир гаштани озмуни мазкур ҳамаи шароитҳои лозима фароҳам ва иштирок дар он озод мебошад. Таъкид гардид ки нисбат ба соли гузашта дар озмуни имсолаи фуруғи субҳи доноии китоб аст шумораи иштирокчиён ба маротиб зиёд гардидааст ки ин аз маҳбубияти бештар пайдо кардани озмун байни сокинони ноҳия шаҳодат медиҳад. аллакай даври минтақавӣ мо шуда гузашт ва ба даври ноҳиявӣ ёфтани довталабон имрӯз бо як рӯҳбаландӣ дар чеҳраи онҳо мо як ҳиссиёти бузурга дида истодаем ва онҳо бо як умеду бо як сарбаландӣ ба ин ҷо қадам ранҷа намуданд. Албатта ман аминам ки он давталабе ки дар номинатсия аз рӯи низомнома омодагӣ дидааст албатта дастболо мегардад. таманно мекунам ки ҳамеша чун пешвои муаззами миллат мо низ дар пайравии ин абармарди шинохта то тавонем дар пешбурди илму маърифати ҷомеа самгузор бошем. кӯдакону наврасон, ҷавонону калонсолон, аҳли илму адаб ва фаъолони касбу кори гуногун бо омодагии ҳамаҷониба аз рӯи номинатсияҳои интихобнамудаашон дар толорҳои гуногун аз адабиёти классики тоҷику форс, ашъори шоирону нависандагони муосир, адабиёти бачагона ва осори пурэҷози эҷодкорони ҷаҳон порчаҳои назмию насрӣ қироат карда ба ҷамъомадагон ғизои маънавӣ бахшиданд. کتاب منبع علم و دانش، علم، معرفت، عقل، خرد، چراغ روشنی عالم فانی است. انسان به وسیله آن تمام کارهای نیک دنیا را حل کرده میتواند و کتاب روشنگر راه انسان هاست و انسان هر قدر که کتاب خواند همان قدر به قله های مراد میرسد و انسان کتابخوان همیشه و همه روز و همیشه در نزد همه کس قدر خود را دارد. خوشبختانه سال دوم است که من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی اشتراک می‌ورزم و امسال می‌خواهم دانش خود را نیز صیقل دهم تا دور جمهوریوی شرکت ورزیده سزاوار جایهای نمایان گردم. шумораи зиёди довталабон ва шавқу рағбати онҳо худ гувоҳи он буд ки масъулини мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия оид ба дар сатҳи зарурӣ ташкил ва баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст чораҳои муассир андешиданд. ман аз рӯи номинатсияи сеюм хондани қиссаву ривоятҳои халқӣ, асарҳои насрӣ ва азёд кардани осори адибони классикии тоҷик ширкат меварзам. ман зиёда аз 40 ғазал, 10 достон, 61 ҳикоя, 59 рубоӣ, 59 дубайти, 10 қасида ва 10 қитъа медонам. ман ба ҳамсолону рафиқони худ тавсия медиҳам ки китоб хонанд ва мисли мо бар фуруғи субҳи доноӣ ширкат варзанд. озмун хеле ҷолиб ва таъсирбахш ҷараён гирифт, чунки омӯзгорон ва фарзандону шогирдони онҳо низ фаъолона иштирок намуда аз маснавию маънавӣ, ашъори шоирону адабиёти тозанашри нависандагони ҷаҳон дар ҳузури ҳайати ҳакамон мазмуну муҳтавои китобҳои хондаашонро шарҳу тавзеҳ доданд. китоб на танҳо сарчашмаи дониш, балки беҳтарини воситаи муҳими тарбияи маънавии инсон аст. албатта қайд кардан ба маврид аст ки дар қиёс ба солҳои қаблӣ шумораи довталабон, шумораи иштирокчиён сол ба сол меафзояд. бояд зикр намуд ки баъд аз санҷиши аъзои ҳакамон беҳтаринҳо ба даври вилоятӣ роҳ хат гирифтанд. гуфта шуд ки чунин ҳамоишҳои адабӣ дар муассисаҳои фарҳангиву таълимӣ ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ то ба имрӯз барпо гардида дар онҳо беш аз 8000 нафар ширкати фаъолона доштанд. гузориши Хуршеди Абдуалим Зайниддин Ҳоҷиев барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ.